Салому алайкум тамошобинони азиз, бинандагони гиромӣ, бо шумоён ҳастам ман Матин Муҳиддинов ва мо қарор дорем дар шабакаи Tajlife. Бинандагони азиз, ҳамчун ҳар вақта барномаи имрӯзаи худро боз дар бораи илм ва технология мегузаронем ва чӣ хеле ки шумо худатон дида истодаед, чӣ хеле ки шумо худатон шоҳид гашта истодаед, ман барои шумоён дар шаҳри Санкт-Петербург як муҳите ёфтам, ки муҳити тоҷиконаи тоза аст ва мо бошем дар ин ҷо. Вақте ки ман ворид шуда ба ҳамин муҳити тоҷиконаро вақте ки бо чашмони худам дидам, рости гап худам низ дар ҳайрат будам ва дар ана ҳамин хел муҳиту атроф барои шумо пешкаш гардонам як телефони бениҳоят ғайриоддӣ. Ба фикрам аллакай аз номи навори имрӯза фаҳмидед ки ин телефон чист, яъне ин телефон Xiaomi Redmi 4X. Мо ин телефонро харидорӣ намудем аз интернет-магазин, аз худи Русия, яъне аз AliExpress не, балки аз Русия харидорӣ намудем ин телефонро ва бо нархи тақрибан 8000 рубл. Мо бо нархи 8000 рубл ин телефонро харидорӣ намудем ва ҳоло ба ҳамроҳи шумо мекушем, мебинем ки чӣ гуна телефон аст ва ман бошам барои шумоён дар бораи характеристикаи ин телефони мобилӣ каме ҳам бошад маълумот медиҳам, фикри худамро баён мегардонам. Бинандагони азиз, мо ин телефонро вақте ки тавассути Яндекс Маркет харидорӣ намудем ва мо дар давоми 4 рӯз оварда расондан ин телефони мобилиро ва гуфтанӣ ҳастанд ки курьер то дари хонаи мо ин телефонро ба мо оварда расон ва мо бошем ҳоло кушода мебинем онро. Қутиашро ба як тараф мегузорем ва ғайр аз қутӣ телефон ягон ҷои телефонро гирифтан нест. Ба таври тоҷикӣ мекунем. Телефонро айни ҳол дар як тараф мегузорем ва мебинем ба мо чӣ равон кардам. Дар ин ҷо коғазча ва зарядни устройства, кабел USB. Ин чизҳоро дар як тараф мегузорем, чунки айни ҳол ин чизҳо ба мо лозим нестанд. Бинандагони азиз, фикри худатонро нисбати ин муҳит, нисбати он чизе ки шумо дида истодаед, ин ракурси ғайриоддие ки шумо дида истодаед баён гардонед ва бигӯед ки ба ман тоқӣ ва ин ҷома мезебад ё не. Фикрҳои худатонро дар комментариё нависед. Ман бениҳоят шод мешавам онҳоро хондан ва вақте ки масалан агар хоҳишмандон бисёр шаванд, мо кӯшиш мекунем ки дар ин хел ҳолатҳо бисёртар ба навор гирем ва ин як чизи ғайриоддӣ аст. Яъне телефонҳое ки аз Хитой мебароянд, мо бошем бо як намуди тоҷикона онҳоро барои шумо пешкаш мегардонем. Мо телефонро гирифтем ба дасти худ, дар борааш плёнка кашидаам. Плёнкааш на он қадар хуб аст, аммо ин танҳо барои оне ки ин плёнкаро мо кашида роҳат кунем. Бинандагони азиз, дигар барои чӣ ин плёнкаро мечаспонанд, рости гап нафаҳмам. Гирифтем, телефонро даргирондем. Телефон, бинандагони азиз, даргирифт ва ин телефон бошад барои чӣ ман яъне умуман ана ҳамин телефонро дар чунин муҳит хостам ба навор гирам, чунки телефон Xiaomi Redmi 4X нав баромад, соли 2017 баромад ва вақте ки ин телефон баромад, рости гап дар байни рӯзҳо чунон паҳн шуд ҳамин телефон, ки тақрибан бисёри рӯзҳо дар бораи ин телефон медонанд, чунки характеристикое ки ин телефон дорад вобаста ба он нархе ки худи ин телефон дорад бениҳоят, яъне дуруст гирифтаам. Масалан шумо бубинед ки бо нархи 8000 рубл ман чӣ ба худам харидам. Xiaomi Redmi 4X экранаш бениҳоят хуб аст. Умуман экранаш амале набошад, IPS бошад ҳам, аммо экран бениҳоят хуб аст ва гуфтанӣ ҳастанд ки оперативная памяти ин телефон. Шумо бубинед ки оперативная памяти телефон 3 гигабайт аст ва хотираи аслии телефон бошад 32 гигабайт аст. Ҳам ин чизро бошад ман бо нархи 8000 рубл харидам. Ба фикра ман аз ширкати Samsung бо нархи 8000 рубл шумо чунин телефон харида наметавонед, аммо аз ширкати Xiaomi бошад чунин телефонро шумо метавонед бихаред. Намуди зоҳирашам бениҳоят зебо аст. Шумо бубинед ки телефони як зебо бо экрани бениҳоят ярке ва экрани хушрӯ ва бо нархи 8000 рубл. Боз дар бораи ин телефон ба шумо чӣ гуфтан мехостам. Дар қисми қафои ин телефон бошад отпечатки пальси қарор дорад, яъне бо 8000 рубл бо ин қадар характеристикаи хуб, ғайр аз ин боз отпечатки пальси низ ба ин телефон ворид кардаам. Ман рости гап дар як телефони дигаре ки масалан 4X буд дидагӣ будам ки отпечатки пальси ин телефон бениҳоят хуб кор мекунад ва бисёриҳо дар комментариё ба ман навистагӣ буданд ки яъне барои ҷавонони ғариб бештар ана ҳамин телефонро пешкаш кун нисбати дигар телефонҳо. Ман дар бораи Samsung Galaxy A5 2017 барои шумо видео кардагӣ будам ва навистагӣ будам ки барои ҷавонони тоҷик ин телефон бениҳоят қулай аст ва ана ҳамин телефонро ҷавонони тоҷик харанд ва он телефон бошад дар асл телефони бениҳоят хуб аст, пурқувват аст ва аз муддаи бисёр кор мебарад Samsung Galaxy A5, аммо нархаш бениҳоят гарон аст. Аммо ин телефоне ки дар дасти ман айни ҳол қарор дорад, ин бошад характеристикааш қариб ба мисли ҳамон Samsung Galaxy A5 аст,
фарқияташ танҳо дар он аст ки процессори Samsung Galaxy A5 Exynos 7880 аст ва ин процессорро бошад ширкати Samsung худаш мебарорад, аммо дар дохили ин бошад Snapdragon 435 қарор дорад. Аммо гап дар бораи он меравад ки оперативная памяти 3 ГБ оперативная памятро ҳеҷ гоҳ дар процессори паст намегузорад. Яъне аз ин хулоса мебарорем ки процессораш низ хуб аст. Танҳо бо процессораш ва бо камераш аз Samsung Galaxy A5 фарқ мекунад, чунки A5 дар асл ба нархи худаш арзанда аст. Бо он нархе ки масалан 18 ё ки 20 000 мо агар A5-ро харем, A5 2017-ро мо албатта мунтазир мешавем аз он телефон, яъне камераи хубро, тарзи коди тезро. аз ҳамин сабаб агар мо пурра сравнит кунем, A5 хубтар мебарад, аммо агар мо бо нархҳояшон онҳоро баробар гардонем, пас аз ин ҷо ба мо маълум мешавад ки ин телефон масалан бо нархи 8000 вақте ки мо онро мехарем бениҳоят хуб аст, ба нархи худаш пурра арзанда аст. Бинандагони азиз, аз ҳамин сабаб онҳое ки масалан хоҳиши телефони арзон ва телефоне ки аз одаи ҳамаи кор баромада метавонанд харидан дошта бошанд, пас Xiaomi Redmi 4X-ро харидорӣ намеояд. Бинандагони азиз, чунки ин телефони олиҷаноб аст. Агар хоҳед ки навори пурратар дар бораи ин телефон барорем, пас дар комментариё нависед. Бинандагони азиз, агар хоҳишмандон бисёр шаванд, мо албатта барои шумоён боз як навори дигар мебарорем ва боз нисбати он ҷое ки мо ба навор гирифта истодем, нисбати ҳама ин чизи тоҷиконаи ки шумо дида истодед, агар ба шумо писанд омада бошад, нисбати ин низ фикроятонро дар комментариё нависед. Мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки наворҳои ҷолиб барорем, шахсан барои тамошобинони шабакаи Tajlife ва нишон бидиҳем барои онҳо ки тоҷикҳо ҳам чунин наворҳо баровардан метавонанд. Барои бинандагони азиз, аз хотир набароред ки дар шабакаи Tajlife обуна шавед ва дар таги ҳар як наворе ки ба шумо писанд омад лайк гузоштанро фаромӯш накунед. Бинандагони азиз, барномаи имрӯзаро ба поён мерасонем ва бо шумо будам ман, Матин Муҳиддинов. Хайр.